ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали нарху наво, харид ва фурӯши хона, замин ва квартираҳо. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошен, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монен. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. мо видеои имрӯзаро сар мекунем. рафтем. видеонавора сар мекунем, то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд ай 90,000 сомон. якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд. якхонага квартира дар чорум ошона қарор дорад. 19 квадрат метр. ремонти хона миёна. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб роҳи калон. срочно фурӯхта мешавад. нархаш 90,000 сомондаи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар, қурғонтепа. 5 сотиқ заминай, 4 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. нархаш 290,000 сомонаи бародаро бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи ёвон, деҳаи зафоробод. 5 сотиқ заминай, хона дуошонага. 3 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаҳо без ремонт, коробка аст. дар наздики мактаб роҳи калон. срочно фурӯхта мешавад. нархаш 350,000 сомонаи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд, 13 микрорайон. якхонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 44 квадрат метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. евроремонт. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб роҳи калон садик. нархаш 239,000 сомонаи бародаро бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар, қурғонтепа. якхонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 48 квадрат метр. ремонти хона замонавӣ, евроремонт. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики бозор роҳи калон. хонаро бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 190,000 сомонаи бародаро бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.
خونه فروشی در شهر توسنزاده، سیوم میکرورایون. دو خانگاه کوارتیر در دوم آشانه قرار دارد. 66 کوادرات متر نوسترویکا است. خانه ها با رمونت زمانوی تامین است. آب و سویتش هست. حجتش 100% است. همه خانه ها یورو رمونت. خانه در نزدیکی مکتب روی کلون. نرخش 275,000 سومونه برادر با ارزان هم می شود. اگر شما خریدار باشین زنگ زنید با معلومات بیشتر رو از صاحب خانه دسترس کنید. خانه فروشی در شهر وحدت، دو خانگاه کوارتیر در دوم آشانه قرار دارد. 48 کوادرات متر. رمونت خانه ها زمانوی. آب و سویتش هست. حجتش 100% است. همه خانه ها یورو رمونت. خانه در نزدیکی مکتب بازار روی کلون. خانه را فورا فروخته می شود. نرخش 275,000 سومونه برادر با ارزان هم می شود. اگر شما خریدار باشین زنگ زنید با معلومات بیشتر رو از صاحب خانه دسترس کنید. خانه فروشی در شهر دوشنبه، رایون سینو. 3 سوتیق زمین 5 در خانه، آب و سویتش هست. حجتش 100% است. کوخنی، بانیا، پادوال هم دارد. رمونت خانه ها زمانوی. همه خانه ها یورو رمونت. گردش محکم است. خانه در نزدیکی مکتب روی کلون. نرخش 540,000 سومونه برادر با ارزان هم می شود. اگر شما خریدار باشین زنگ زنید با معلومات بیشتر رو از صاحب خانه دسترس کنید.